марҳамат дӯстон, ҳозир анакун чӣ хел катянами лични кабинетатон кор карда метавонед нишон медиҳам. Ин гӯем ки хуҷраи шахсии мо яйда, гӯё ки дар ҳамин ҷо ҳамаи корои мо дар ҳамин ҷой мешавад. Хоб мана масалан лични кабинетро, не ки хуҷраи шахсиро ҳозир ман зер мекунам, ана ҳаминро зер мекунам ва бинед ҳамаи шароитҳое ки компания барои мо муҳайё кардааст мебарояд. Якум ин баромадагия падаркаҳо, яъне ки ваша участие в стартовой программе. Стартовая программа ин подарочная программа. Вақте ки шумо ая 225 сомон заказ мезанед, аллакай иштирок мекунед. Ҳозир ин апа якум шагаша гузаштагия, яъне ки якум падаркашро гирифтагия бо гӯем ки 2 3 4 5 бояд ки 4 падаркаи дигар гирад. Чӣ хеле ки мебинед, инро мо ба шумо хубтар боз ёд медиҳем. хоб ҳозир бошад, бинед лични кабинетро ки зер кардем, дар ин ҷо мебарояд регистратсия. бинед регистратсия мебарояд. агар ягон шахси навро шумо ба компания аъзо кардани бошед, регистратсияро зер мекунед. айнан ба хуҷраи шахситон дуромада, имин ҳамин сайт ба лични кабинетон ба дуромада, баъд зер кунед. регистратсияро зер мекунед. аллакай дар ин ҷо ному фамилияи шумо меистад ва данияҳои ҳамон одамро шумо зер мекунед. регистратсияи дуруст гузаранданро ман дар видеои дигарӣ нишон медиҳам. ҳозир просто бароятон нишон додаистам ки чӣ хеле дар ин дар ҳамин сайт чӣ хеле шароитҳо дорад компания. барои шумо бояд нишон додам. ҳозир ин видеоро кардаистам. хоб мои шод дар ин ҷо чанқа пул доред нишон метиҳад. зер мекунем. хоб дар ин ҷо агар пул партофтагӣ бошед, дар шумо ё ки ай компания шумо бо пул гузаштагӣ бошад, дар ҳамин ҷо нишон метиҳад. мана состояние шота 1 сомон ҳозир пул истода. агар заказаша мисол ки оплатит кардани бошад, одам пул мепартояд шоташ ба через ҳамин ҷо баъд списат мешавад. хоб купони и карта, ягон компания бисёр аксияҳо мегузаронад. скидични купонҳо, картаҳо метиҳад касе ки иштирок кард ва дар ҳамин ҷо мо дида метавонем. ҳозир хеле аксияҳо нестай, барои ҳамин дар ин ҷо купонҳо нестай. хоб промокод иноям пулай вақте ки хеле аксияҳо шуд, промокод метиҳад компания, метавонем ки гӯем ки ҳамун 45 сомон ё ки 300 сомон пула ай заказатон минус карда гиред. хоб мои заказы ба медорем. инҷа ба чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, заказҳое ки мо оформит кардагим, заказҳои задагӣ мо дар ҳамин ҷо мебарояд. мо метавонем ки ин заказа бинем дар ҳамин ҷо. масалан чӣ заказ кардагӣ будем, агар ки дидани бошед, ҳамин ҷо ба медорен. ана ҳамин ссилкаро зер мекунед, заказатон кушода мешавад, мебинед чия нархша мебинед ва ғайра. хоб моя структура, дар ин ҷо шумо ё ки аз таги шумо ягон каса мо аъзо кардагӣ бошем ё ки худатон аъзо кардагӣ бошед, дар ҳамин ҷо мебарояд. баллҳоятон мебарояд, бинед 30 балл. ин бале ки уже аллакай пулаш пардохт шудааст. пардохт набошад, дар поён нишон медиҳад. ҳоло худатон боз мебинед ва дар ин ҷо мана детальный обзор по всем консультантам структуры. ана ҳамин агар ки зер кунем мебарояд. дар ин ҷо чанд одам дорем мебарояд. ҳозир дар ин ҷо ягон намуд одам нестай, барои ҳамин ҳичи набаромад. хоб ана кунун отчёты. дар ин ҷо метавонем ки ҳар хел отчётоя бинем кори мо чӣ хел рафтаистай, дар ана ҳамин ҷо дида метавонем. барои ин ки ин чиз бисёр чизи калонтар аст, отчёты барои ин дар дигар видеоҳо хубтар нишон медиҳам. просто аз отчёт мо чия дида метавонем бинем ки гӯем ки одамомон чанд балли заказ задан, чанқаш пулаша спорид, чанқаш ҳоли пулаша наспорид, чанқаш заказаша гирифт, чанқаш нагирифт, чӣ хеле падаркаҳо буромад, ба ки чӣ хеле падарка буромад, номи ки ай компания удалит шудестай, номи ки аллакай аз компания удалит шуд, кадом одами мо директор шуд, кадом одами мо ба унвонои баланд буромад. ҳамаи ана ҳаминоя метавонем ки дар анамин
ва ин отчёти тамошо кунем. Личные данные дар инҷа данныҳои шумо меистад. Дар личные данные мо мебинем якай регистратсиони даниётон полностью инҷа ба нишон додагиай, контактни даниятон, адреси доставка ва ғайра ва хоказо метавонем ки дар ҳаминҷа бинем. Сразу як секреташа нишон медиҳам. Вақте ки личные данные медороем, настройкиро зер мекунем. Настройкиро зер мекунем ва дар ҳаминҷа мо метавонем ки якта чизро настройки кунем. Яъне ки мана бинед. Режим списания средств за неоплаченные и невыданные заказы. Маънои ин ҳаминае ки мана вақте ки шумо заказа задед, мисол 200 заказ задед, якташ 200 сомонае, якташ 300 сомонае, мисол 2 заказ задед. Шумо мехоҳед ки 300 сомона заказатона якум пардохт кунеду 200 сома заказатона баъд пардохт кунед. Шумо вақте ки ба шоти худатон 200 сомон пул мепартоед, 300 сома заказатона, 200 сома заказатона автоматически компания худаш пардохт мекунад. Барои ин ки ин хел чиз нашавад, мо ҳамин автоматически мегирем, ручной мекунем. Анакунун то ки мо худамон закази худамона даромада пардохт накунем, ҳеҷ кис закази шумо пардохт карда наметавонад. Барои ин бо поён мефурем, сохранитро зер мекунем. Сохранитро зер мекунем, тамом. Агар ки нафаҳмида бошад, хатман дар бораи ин чиз ба он шахсе ки шуморо ҳамин видеоро равон кардааст пурсед, ба шумо хатман мефаҳмонад. Хоб, ана баъдан обратная связь. Ин агар ки шумо прямой компания бо ягон масъала навистанӣ бошед, обратная связьро зер мекунед, менависед. Бизнес. Дар инҷо бисёртар барои бизнес компания чӣ гуна шароитҳо метиҳад, дар бораи бизнес имкониятҳои компания, чанд қадар бонусҳо метиҳад, чанд қадар мукофотпулиҳо метиҳад, ҳамаи анаминҳоро дар анамин раздели бизнес метавонем ки тамошо кунем. Мана масалан ҳозир зер мекунем ва дар инҷо мана мебирояд. хоб, метавонем ки дар анамин раздели бизнес тамошо кунем. тамоми навигариҳои компания ва хоказо мебинем. Метавонем ки инро боз хубтар худатон тамошо карда барои навигариҳои компания чӣ навигариҳояй мана ҳамаша навистагиай метавонем ки даромада бемалол хонда тамошо кунем. хоб, боз личный кабинетро зер мекунем ва анамин хел метавонем анамин шароитҳое ки компания барои мо пешниҳод кардааст. Аллакай выход, ин аллакай аз сайти худатон баромаданӣ бошед, метавонем ки выходро зер кунем ва аз ин сайт, аз сайти худатон полностью озӣ бароед. Инакай баромадем, мебинем, инакай баромадагӣ. саломат сарбаланд бошед дӯстони азиз. Дар видеоҳои навбатӣ боз шумо бо хубтар нишон медиҳем ки чӣ гуна отчётҳоро дида метавонед, чӣ гуна кати одамотон через отчётҳо кор карда метавонед. Дар видеоҳои оянда вақте ки корро хубтар бештар ёд гирифтед, мо ба шумо оҳиста оҳиста ёд дода рафта мегирем. Саломат бошед то видеоҳои навбатӣ.